тамошобинони канали Мактаби блогерӣ ва ба ҳар як нафаре ки алҳол видеои моро тамошо карда истодааст. Дӯстон, чӣ хеле ки мо ба шумо ваъда додем, гуфтем ки дар видеои оянда насиб иншоалло нишон медиҳем значоки каналда сурат мондан ва имрӯз мо бар шумо нишон медиҳем ки чӣ хел дар значоки каналтон сурат монед, яъне ки сурат мондан дар значоки каналтон. ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар канал значок монем, яъне ки значок мондан дар канал. Ва ҳозир ма бо тариқи Яндекс Алиса Исар чӣ хел мемонам значока дар канал, шумо бинен ва бо диққат тамошо кунед дӯсто. Ва агар ягон ҷош бо нофаҳмо бошад, дар комментария нависен, ман ҳатман ҷавоб метавам ба саволи шумо. Ба чӣ хотир ман интихоб кардам Яндекс Алисара? Ба хотире ки осон ай дӯсто, ягон мушкилӣ надора ва шуморо чӣ хеле ки дар дигар Google масалан мушкилӣ мешавад через диромадани масалан версия ПК ёки компютерни версия ҳамин чизо қатӣ, ва дар ин хостам ки шумо дар осон карда ёд битам, яъне ки ҳамин чизоро намепарса. ва ба ҳамин хотир ҳозир ман через апс экран нишон метавам ба шуморо гиҷо будурем ва чӣ хел дар значоки каналтон ягон сурат монед. ва дӯсто дар инҷа интихоб мекунем Алиса Исарха мекушоем, яъне ки Алисара Яндекс фаромӯш накунед, Яндекс Алиса мекушоем ва дар ҷои поисбо менависем, яъне ки YouTube главная страница менависем. ва мо як бор ки диромада будем мебарем масалан видео хостинг якумашро зер мекунем. ва вақте ки мо якум бор да масалан диромада будем дар каналмон, аллакай канали мо ворид шудагиад дар ҳамун ҷо ва зер мекунем дар ҳамун сурати канал значок шуда мебарад. Творческий студияро интихоб мекунем ва мебарад ана ҳамин хел страничка ва дар инҷа наздик мебарем таи номи каналтонро масалан нигоҳ мекунем ва дар онҷа нависагия ки просмотр канал, дидесен ки нимхел страничка мешавад. ва ина зер мекунем каналда, нимхели страничка меша наздик меорем, болои ҳамин значок каналда зер мекунем, қаламчара зер мекунем, шумо дар мебаред ана нимхел страничка, яъне ки изменить значок канал. метавонед инҷа ҳам изменит кунед, ҳам сурат монед агар боли аввал боша. зер мекунед изменит ва мебарад шумо дар страничкае ки бояд суратотонро интихоб кунед. ҳозир знак канал биромад, поинҷа дидесен ки добавить фото профил нестаги, зер мекунем ва ана ҳамин хел страничка мешавад. ва баъзеш инҷа ҳамун каналтон читон вишит логотипи каналтон, значоки сурати каналтон. ва мумкин ягон минут ягон соат ҳам мумкин рӯзеш мешавад ки нишон наметад дар онҷа, не ки дар одамое ки поиск метавонад канали шуморо дар во аллакай нишон метавад. ина назад кунем мебурем ай канал вопшим уже нишон метавад ва баъзе мумкине ки дар дақиқто нишон натавад, не ки уже барои ки нав шумо саздад мекунед каналда мумкине камтар дер нишон битавад барои бори аввала. ва ана михел дӯсто мекунен, яъне ки сурат кардан, сурат мондан дар значоки канал. ва насиб дафъаига нишон метем анами фони анами ҷояи канала иншоалло дар видеои оянда мешавад ва интизор мешавам ҳама каса бо дастгирии шумо. агар ки ҳамин видео ба шумо ягон чи дастгирӣ кард, лайк мемонем. ва бародаро ана ҳамин буд мондани значок дар канал. ва дӯсто, шумо чӣ хеле ки диден ягон мушкилӣ надора, яъне ки осонай, ягон қиynӣ надора дар канал, ягон сурат мондан ва дигар. ва бо мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда сурати болора, яъне ки настройка ки дар болои сурат масалан места ҳамура ягон амуд монтаж кунем ва партоем дар болои ҳамунҷа. ва дӯстон, ман мехоҳам ки як чиза шумо галасавандӣ кунем, яъне ки карочи комментарияда нависем ки мо аввал пешаи мондани ҳамун сурат шумо дар видео кунем дар бораи ҳамун видеоро бировардан, яъне ки сурата болои уҷада мондан, ё ки шуморо сурата ёд битем ки чӣ хел тайёр мекунӣ аввал барои болора, яъне ки ёд додани монтажа барои болора. ҳамира шумо интихоб мекарден ва ман мехостам ки дар видеои оянда ҳамун чиза аввал шумода нишон бидам, ба хотире ки ҳозир ман мемонам ягон чиза ман худам тайёр кардагиам, тарзи тайёр карданша шуморо не, фақат шуморо тарзи монданша масалан мепартам ки шумо тамошо кунед. ва бо ҳамин хотир шумо илтимос агар ҳам видеоро то охирша тамошо карда бошед, ман ҳамаша мефаҳмонамтон, ба хотире ки шумо интихоб кунед дар заметка аввал сурат монтаж кардана ёдтон бутам болои уҷада, ё ки сурата танҳо мондани ҳамун ҷада, яъне ки монтаж кардам барои тайёр кардани уҷа, ё ки мондан. ҳамира илтимос дар комментария шумо отсенид кунед, яъне ки фикротонро нависед. ман ҳатман ҳамура дар видеои оянда
интихоб мекунам ва мепартом. ва бародаро ба хотире чи ма муддати 2 рӯз баъд як видео партофтесам дар канал, ба хотире ки то кушодани канал, то настройка кардан ва то канали шумо полный подготовка шиданам. Ма ба ҳамин хотир хостам ки шумоам дилгир нашен ва яъне ки ма тез муддати як рӯз баъд короче дар дуюм рӯз ма видео партофтестам. Ба ҳамин хотир бародаро агар ки шумоам хеле дастгирӣ накунен канала, яъне ки чи бародаро ма чи хеле ки якум видео дар шуморо дидем бародаро, шумо бениҳоят хуб дастгирӣ кардем ва дар дуюмаш уже аллакай саст. Ба ҳамин хотир бародаро дуюм сеюмаш дастаст илтимос мо мехоҳам ки як чиза шумо галасавандӣ кунен, яъне ки короче комментария нависен ки мо аввал пешаи мондани ҳамун сурат шумо дар видео кунем дар бораи ҳамун видеоро бировардан, яъне ки сурата болои уҷада мондан, ё ки шуморо сурата ёд битем ки чӣ хел тайёр мекунӣ аввал барои болора, яъне ки ёд додани монтажа барои болора. Ҳамира шумо интихоб мекарден ва ман мехостам ки дар видеои оянда ҳамун чиза аввал шумода нишон медиҳам. Ба хотире ки ҳозир ман мемонам ягон чиза ман худам тайёр кардагиам, тарзи тайёр карданша шуморо не, фақат шуморо тарзи монданша масалан мепартом ки шумо тамошо кунед. Ва ба ҳамин хотир шумо илтимос агар ҳам видеоро то охирша тамошо карда бошед, ман ҳамаша мефаҳмонамтон, ба хотире ки шумо интихоб кунед дар заметка аввал сурат монтаж кардана ёдтон бутан болои уҷада, ё ки сурата танҳо мондани ҳамун уҷада, яъне ки монтаж кардан барои тайёр кардани уҷа, ё ки мондан. ҳамира илтимос дар комментария шумо аксерит кунед, яъне ки фикротонро нависед. Ман ҳатман ҳамура дар видеои оянда интихоб мекунам ва мепартом. ва бародаро ба хотире чи ма муддати 2 рӯз баъд як видео партофтесам дар канал, ба хотире ки то кушодани канал, то настройка кардан ва то канали шумо полный подготовка шиданам. Ма ба ҳамин хотир хостам ки шумоам дилгир нашен ва яъне ки ма тез муддати як рӯз баъд короче дар дуюм рӯз ма видео партофтестам. Ба ҳамин хотир бародаро агар ки шумоам хеле дастгирӣ накунен канала, яъне ки чи бародаро ма чи хеле ки якум видео дар шуморо дидем бародаро, шумо бениҳоят хуб дастгирӣ кардем ва дар дуюмаш уже аллакай саст. Ба ҳамин хотир бародаро дуюм сеюмаш дастаст илтимос ба хотири шумо мо ҳамин қадар масалан вақтмонро сарф кардесем, ба хотири ҳар яктаи шумо бародаро мо кӯшиш кардесем ки то ҳадди имкон чӣ қадаре ки медонем ба шуморо дастгирӣ кунем ва фаҳмонем чизора. Ва шумо ҳамин қадар мешавад дастгирии мо бародаро ки дӯстотона даъват кунед. Танҳо нафарое ки блогеран ё блогер шидан мехоҳанд, нафарое ки шуморо менависанд дар заметкотон ки бидро ма канали туда подписатсия кунам, то бидро канали мада подписатсия кун. Танҳо ана ҳамин хел дӯсто, ба хотире ки дар ин канал танҳо ягона мавзӯе мешавад нашоти ютуб ва ҳамин хел чизо. Ма насиб иншоалло бо дар оянда мебинем ки шумода чӣ дар корай ва ҳамон хел мо видео мекунем, мепартоем ба хотири шуморо дӯсто. ва агар шумода идея дар кор боша, ягон нафаре ки ҳоли нав мехоҳанд идея интихоб кунанд короче барои блогери нав сар кардан, ва ҳатман иншоалло ирам дар муддати вақт яъне ки видео мешавад дар бораи ин чизора. хай дӯсто, чуноне ки диден ягон мушкилӣ надорад заначои каналда мондан ва дастгирӣ кунед ба лайкото видеои моро ва фикротонро нависен ҳатман дар комментария. Хайр, то видеои оянда.